Ба худо накамарда гул. Афтоб ҳар чӣ шид, ҳамин гул барвақт баромад. Якуми январ. Ҳар сол дер мебаромад. Ҳар сол тақрибан кайҳо меовардед шумо? Ҳар сол хай моҳои марда короче. Март, февралу март. Хай сол гармӣ шид ҳаво, боду ҳаво хи гарм кард, барвақт баромад якуми январ. Аз кадом тарафо меоред шумо ин гула? Аз тарафҳои Исор. Исора? Рӯзо меравед, кай меравед чинданӣ? Рӯз минами абето меравем, чини мегирим. Саон тарафҳои Исор. Мардум мехаранд аллакай аз ҳозир? Аки гули баҳор мегӯянд, кам кам мехаранд. Мепурсанд ки чаро қа барвақт? Бачаҳако шогирдако мефурӯшанд ҳамҷода, мехаранд. Хоша 5 сум 10 сум мегӯ мегиранд, як гули баҳор. Агар баҳорда меовардед чанд сум мефурӯхтед? 3 сум. Барои ки зимистон овардед қиматтар аст, на? Гули наврӯзӣ мебуранд, гули ҷавонистон. Не, ҳамин ҳозир вақти шумо ҳамин гуло чиданӣ меравед, бо чӣ гулҳо ҳастанд дар гули чия? Бойчечак мегӯянд, чӣ мегӯянд? Гули бойчечак ҳам ҳаст, на? Ва 2010 ҳам ҳаво гарм буд. Ҳаво дар 2010 дар қисми зиёди водиҳо, яъне ки дар водиҳо ҳарорати ҳаво 2-3 дараҷа аз меъёр баланд буд ва имсолам тахмин мана акун қариб мана имрӯз 9 аст, вале то имрӯз ҳарорати миёнаи шабонарӯза дар қисми зиёди ноҳияҳо 3, 5 ва ҳатто то 7 дараҷа аз меъёри муқаррарӣ баландтар аст, яъне гармтар аст. Ва рӯзои наздик гарчанде ки боришот дар назар аст, яъне ки ин 11, 12, 13, мана 9-ам боришот то хеле то саҳар дар назар аст ва 10 рӯзона камтар қатъ мегардад, вале то охири моҳи январ бо дар рӯзои алоҳида боришот хоҳад борид, вале қисми зиёди ин боришотро дар нимаи якум, яъне ки то 15 асосан дар ҷумҳурӣ дар водиҳо ҳамаи он боришотҳое ки ба қайд гирифта мешаванд асосан борон ҳастанд ва эҳтимолияти барфи тар дар ин рӯзои мана рӯзои 12, 13 ва ҳатто агар 14 боришот қатъ нагардад, 14 ва 15 эҳтимол аст ки ҳамин рӯзо барфи тар борад ва баъдан бо каму беш аз 16, 17, 18 бо каму беш ҳаво бебориш аст ва дар 10 рӯзаи охирони моҳи январ эҳтимолияти барфи ки ба номаш барф, яъне пурра барф борад ва ягон қабати болои замин ягон барф ҷамъоварӣ шавад. Вале пешгӯӣ ки дар моҳи декабр кардем барои моҳи январ нишон дод ки моҳи январи имсола нисбат ба бисёрсола гармтар. Ин гули заринка аст, садба. Ин ҳамин бридагӣ ҳар сол ай буза мо қаламча мекунем. Ай мекунем. Мо меорем на ҷое ки надорам, иҷода мо мешинонем. Барои ҳамин чиз. Ҳар сол баҳор мешинондем? Ҳар сол баҳор мешинонем. Имсол бо барвақттар шинондест. Баъди зимистонда хеле бақувват аст, сармош намезанад. Кадам хай намои февралам гармтар биям мекунем. Вақте ки хай бисёртар кишид, уда дига мумкин нест. Чӣ шид агар? Бисёр шид, дарахт бедор кишид, дига мумкин нест. Ки ҳозир ҳаво ки гарма, дига ҳама вақт мешавад. Шумо аллакай ҳама гуна дарахта ниҳол шинондестем ҳозир? Ҳозир масалан дарахти чаштан шинондем, чанор, нарча, гул шинондестам. Гулам шинондестен аллакай? Гули нами сарбаргӣ. Зимистон аслан ба он барфу борон зеб дорад, вале дар ин баъзан дар ноҳияҳо, деҳотҳо ки свет нест, аз набудани свет ҳамин хаш ба фикри ман. Шумо дар ноҳия зиндагӣ мекунед? Бале. Дар хотиротам аст, дар ёддоштҳои маам аст ки барф борида буд, гулҳо камтар чишиданд, не ки бо ҳам маҳсулота гирифтан одамон. Инҷо зарараш нест. Ана дар моҳи феврал хунукӣ мумкин сардӣ шавад, чилаи хурда кай, бо баъди вай камтар бо хунук ҳаво бо хунуктар мешавад. Умуман боришот хуб мешавад. Мо ба ҳар ҳол мегиранд. Асоси ҳамин зиндагии рӯзгори ҳамин мардуми тоҷики мо аз замин аст, ай боду ҳаво. Ин боду ҳаво ягон мушкилоте намеорад.